ҳамватанони азизу гиромӣ, аз сидқи дил гуфтанӣ ҳастам, аз сидқи дил дуо мекунам, аз сидқи дил дар хизмати шумо ҳастам. Гуфтанӣ ҳастам ки шумо муваффақ шуда метавонед. Инсон агар ки ягон шахс, ягон инсон коре кардан тавонист, муваффақ шудан тавонист, ту ҳам метавонӣ, агар ки ҳамонро ту ҳам омӯзӣ. инсон агар ки дигар шахс муваффақ шудан натавонист ё ки ҳамон кора кардан натавонист, ин мазмуни оне надорад ки ту ҳам наметавонӣ. аз хотир набароред, агар ки як кас кард, дигар каса ёд додан мешавад. ҳамон ба фақат хоҳиш дар кор, аз болои худ кор кардан дар кор, ки аз нисфи роҳ напартед ин кора, то ахираш бурда расед, то натиҷа ба даст набиёред, аз баҳраш набуред. ҳамватанони азизу гиромӣ, дар барномаи чашмаи умед аз сидқи дил дар хизмати шумо ҳастам. мехоҳам ки шумо шахси тавоно, шахси бузург шавед. ватани мо бошад, миллати мо бошад. мо бояд ки миллати мо созем. ҳамватанони азизу гиромӣ, аввал шумо дигар мешавед, баъд ҳаёти шумо.